ҳа тешабой, биё, ман дар шуба ҳастам. худо кунад ки ҳамааш тинч бошад. тешабой, ором шав. биё, дарун даро. он ҷо гап мезанем. хайр тешабой, агнун гап зан. чӣ шуд? чаро ин қадар тарсидаӣ? фирдавс ако, медонед ки дирӯз духтари абдураҳим ако рухсораро ба қабр гузошта будем. имрӯз субҳ ба қабристон рафтам, дидам қабре ки рухсораро дафн карда будем кушода аст. дар дохилаш ҷасад нест. ҷасади беҷон ба кӣ лозим бошад? эҳтимол касе онро дуздидааст. номард. мо ҳатман онро меёбем. ҷинояткор албатта ҷазо мегирад. тешабой, ту ба ман қабрро нишон деҳ. ман то ин вақт шоҳиди чандин ҷиноят шудаам, аммо ин гап шояд дар ҳамин ҷо бошад. дар ин ҷо изи мӯза ҳаст, тақрибан андозаи 43. ман фақат аз як нафар шубҳа дорам.